Як саволи аҷиб дода гуфтааст: агар худата даъват кунанд, ки бира, дар ҳамҷо сарҳадда бесту, ҳифзи ҳамун сарҳад ки, худат мерай ё намерай? Бародарои азиз, ана вақте одаме ки худаш мардума тарғиб мекунаву агар худаш дар ҳамун тарғиби худаш сидқ надошта бошад, ин, бародари азиз, дуруягӣ мешавад. Барои ҳамин мо новобаста аз сину солмон, новобаста аз, мисол, саломатимон, ман қасами ҳонисиам, ба Худо қасам мехӯрам, ки мо тайёрем. Бародари азиз, мо тайёрем, ки мо ҳам як узви ҳамин ҷомеаем. Агар, мисол, барои ҳар як коре ки мо дар ҳамҷо дар кору лозим бошем, мо рафта дар ҳамҷо мебошем. Агар тарғиби ман дар кор бошад, тарғиб мекунам. Агар хизмати, мисол, барои касе бошад, ҳар як хизматҳое ки дар ҳамҷо лозим бошад, агар бигӯянд, дар саф нест, мо дар саф ҳам нестем, бародар азиз, иншоаллоҳ.